ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш турнири UFC 328 ба анҷом расид ки моҳорибаи асосии ин турнир моҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Хамзат Чимаев ва довталаб Шон Стриклэнд шуд. Моҳориба тамоми 5 раунд идома дода бо қарори на ҳамаи довару ба фоидаи Стриклэнд ба анҷом расид. Ҳамин тариқ Шон Стриклэнд чемпиони нави вазни миёнаи UFC шуд ва рекорди бебохти Чимаевро 15-1 кард. моҳорибаи пурраи онҳоро ва дигар моҳорибаҳои ин турнирро дар телеграм-канали мо паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. ҳозир бошад Суханхои Стриклэнд, Реакцияи Дана, Уайт ва дигарон дар ин моҳориба. Ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати шифофармо. Дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати шифофармо дар хизмати шумо. Ман аз мухлисони амрикоӣ бахшиш пурсидан мехоҳам, аз мухлисони мусалмон ва христианҳо. Дар пешбарии ин моҳориба ман аз рамка гузаштам, иқрор мешавам. Дар Чеченистон ҷангварони хуб зиёданд, шумо сахтед ва Хамзат низ ваҳшӣ аст. Ман бояд намунаи хуб бошам, лекин ман кӯшиш мекунам ки моҳорибаҳоро барои шумо фурӯшам. мухлисони христиании ман, мухлисони мусалмони ман, сафедпӯстон, сиёҳпӯстон, ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, гуфтааст Стриклэнд. Реаксияи Алекс Перейра дар ғалабаи Стриклэнд. Суханхои Дана Уайт оиди моҳорибаи Хамзат Чимаев ва Шон Стриклэнд. пеш аз панҷум раунд ҳисоби ман 2-2 буд ва панҷум раундро фикр мекунам ки Шон гирифт. оё ман ҳайрон шудам ки Хамзат гӯштӣ нагирифт? Не. дар ёд дорам ки вақте ки нав бо ӯ шартнома баста будем, ӯ оиди зарбазании худ гап зада буд ва ман чанд рӯз пеш гуфтам ки Хамзат дер боз шуд ки зарбазании худро нишон додагӣ нест. Медонед ӯ вазнкамкунӣ вазнин дошт, лекин ӯ дар ҳақиқат ваҳшӣ аст ва ман медонистам ки баъди чунин дуюм раунд ӯ таслим намешавад. баъди моҳориба Хамзат ба назди ман омада гуфт ки ба вазни ним вазнин баромадан мехоҳад. ӯ гуфт ки дигар дар ин вазн баромад кардан намехоҳад. ман ҳоло фикр кардагӣ нестам ки дар вазни ним вазнин ӯ зидди ки ҷангида метавонад, лекин хоҳиши ӯ ба ин вазн баромадан шавқовар аст, гуфтааст Уайт. ва дӯстон, бояд гуфт ки барои Чимаев ин аввалин бохт дар карьераи касбиаш шуд. ана Шон Стриклэнд бошад боз исбот кард ки ба ӯ баҳои кам додан дар кор нест. ӯ аввалин шахсе шуд ки Хамзат Чимаевро шикаст дода тавонист. Исраил Адесанияро шикаст дода камарбандро аз ӯ гирифта буд. боз ӯ Насруддин Имавов, Брендон Аллен, Энтони Хернандес ки 8 ғалабаи пайдарҳам дошт ва Пауло Костаро шикаст додааст. ҳамаи гӯштингирҳои сахти вазни худро Шон Стриклэнд шикаст дода тавонистааст. акнун бо эҳтимоли калон рақиби навбатии Стриклэнд Насруддин Имавов мешавад ва онҳо реванш барои камарбанд мегузаронанд. оиди Чимаев бошад ҳозирашдан номаълум ки ӯ дар кадом вазн мемонад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.